соҳаи сайёҳӣ давоми солҳои охир яке аз соҳаҳои сердаромади иқтисодиёт ба шумор рафта, дар аксарияти давлатҳои ҷаҳон ба таъмини шуғли аҳолӣ ва таъсиси ҷойҳои корӣ иловагӣ мусоидат намуда ба иқтисодиёт таъсири мусбат мерасонад. боиси ифтихор аст ки дар партави сиёсати хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон ба масъалаҳои инкишоф ва тарғибу ташвиқи имкониятҳои сайёҳӣ ва муаррифии он дар арсаи байналмилӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида истодааст. ҷумҳурии Тоҷикистон бо шароити ҷолиби табиию ҷуғрофӣ ва иқлими мусоид барои рушд бахшидани намудҳои гуногуни сайёҳӣ имконияти васеъро доро мебошад. мероси нодири таърихию фарҳангии миллати тоҷик боис мегардад ки таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ ба ин сарзамини биҳиштосо бештар гардида боз як қадами дигар дар тақвият ёфтани соҳаи сайёҳӣ гузошта шавад. имкониятҳои мавҷудаи сайёҳии мамлакат дар намоишгоҳи байналмилалии Риёс 2023 ки дар пойтахти шоигарии Арабистони Саудӣ доир гардид муаррифӣ шуд. имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон ки дар шаҳри Риёзи Арабистони Саудӣ баргузор гардид ва намоишгоҳи байналмилалие ки айни ҳом идома дорад дар як сатҳи баланд баргузор гарда истодааст. хушбахтона намоишгоҳи мо дар як сатҳи баланд қадрдонӣ карда шуд. нишондиҳандаҳои Кумитаи рушди сайёҳӣ тасдиқи гуфтаҳои боло буда ҷалби сайёҳон ба кишвар 30% нисбат ба соли гузашта афзоиш ёфтааст. аз ташрифи иштирокдорон шаҳрвандон бар гӯшаи сайёҳии кишвари мо бармеояд ки таваҷҷӯҳи хориҷиён ба сайёҳии кишвари мо бениҳоят зиёд аст ва мо истифода аз чунин сатҳи чорабинии байналмилалӣ кӯшиш ба он диҳем ки ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба кишвари мо ба иқтисоди кишвари мо зиёд гардад. воқеан ман имрӯз бисёр хушҳол ҳастам ки аз гӯшаи ҷумҳурии Тоҷикистон дидан кардам аз имкониятҳои сайёҳӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва он осониҳое ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба сайёҳои кишварҳои халиҷ тақдим мекунад хеле ошно шудем, хеле осониҳо доданд ва фикр мекунам ки дар оянда сайёҳони кишварҳои халиҷ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ададшон хеле боло меравад ва барои гӯшаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои иштирокчиён аз Кумитаи сайёҳӣ ва донишгоҳи байналмилалии сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон бурдбориҳоро таманно мекунам. дар ин чорабинӣ ки аз 22 то 24 май баргузор гардид, намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дигар сохторҳои вобаста ва ширкатҳои сайёҳӣ иштирок доштанд. дар намоишгоҳ самтҳои афзалиятноки соҳаи сайёҳӣ дар Тоҷикистон рушд ёбанда, аз ҷумла сайёҳии кӯҳӣ, хоса кӯҳнавардӣ, лижаронӣ ва рафтинг, инчунин саломатӣ, экологӣ, шикор ва моҳидорӣ, таърихӣ, маърифатӣ ва этнографӣ муаррифӣ карда шуд. як банди стратегияи рушди сайёҳӣ то соли 2030-ро иштирок дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ ва муаррифии имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон ба хориҷиён мебошад. дар намоишгоҳи Riyadh Travel тамоми инфрасохторҳои сайёҳӣ аз ҷумла меҳмонхонаҳо, ширкатҳо, санаторияҳо, экотуризм, агротуризм ба хориҷиён муаррифӣ гардид. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, сохторҳои вобаста ва ширкатҳои сайёҳии мамлакат имкон пайдо намуданд ки бо истифода аз воситаҳои муосири тарғиботӣ, табиати дилангез, қуллаҳои баланд, водиҳои зебоманзар, мавзеъҳои истироҳатӣ, расму оин, фарҳанги бою пурғановат ва ҳунарҳои мардумию таомҳои миллии тоҷикиро ба оламиён муаррифӣ намоянд. дар намоишгоҳи мазкур тавонистем хатсайрҳои худро муаррифӣ карда, ҳамчунин барои оғози ҳамкорӣ бо ширкатҳои сайёҳии Арабистони Саудӣ асос гузорем. иштирокчиёни чорабинӣ ба маҳсулоти маро хеле зиёд зоҳир намуданд ва ҳавасмандии хешро аз ташриф ба Тоҷикистон баён доштанд ки ин албатта моро хушнуд сохт.
بسیار خوشحال شدم از دیدن گوشه جمهوری تاجیکستان. این بار دوم است که من از این گوشه دیدن میکنم. سال گذشته هم از این گوشه دیدن کرده بودم. در حقیقت بسیار عدد کلان است که از گوشه جمهوری تاجیکستان دیدن میکنن و هوسمندی سفر به جمهوری تاجیکستان میباشند. در حقیقت جمهوری تاجیکستان خیلی کشور زیبا است، خیلی طبیعت زیبا دارد و من از دیدار با سفیر تاجیکستان، با برادران از کمیته سیاحی و از دیگر نهادهای جمهوری تاجیکستان در اینجا ملاقات داشتیم. خیلی خوشحال شدم. من یک چند مصرع شعر درباره تاجیکستان ایجاد کردم که حالا پیشکشی بیننده میکنم. يقول على الطاجيك سلم لي سلام يا طاجكستان، أرض تحظى بتقدير كبير مع محبتنا، بلد يفخر بتاريخه وحب الخير والإحسان، ولا بنسى أنا الرئيس إمام علي رحمن يدوشنبه ببلغ بشعري له تحيتنا. امروز ما در نمایشگاه سیاحت و سفر در شهر ریاض اشتراک داریم. از گوشه جمهوری تاجیکستان دیدن کردیم. خیلی گوشه زیبا. از امکانیت‌های سیاحی در جمهوری تاجیکستان آشنا شدیم. خیلی کشوری بای از طبیعت هستند و برای جمهوری تاجیکستان، برای اشتراک تاجیکستان در این نمایشگاه بردباری ها را تمنا داریم. الفواكه الموجوده مجففه ومكسرات. Arabia and to introduce their country. And by the way, the country Tajikistan and some parts of it are very beautiful. ташаккур ба намояндагони тоҷикистон ки дар ин чорабинӣ иштирок намуданд ва ватанашонро муаррифӣ карданд. тоҷикистон мамлакате ҳаст ки табиати хеле зебо дорад, ҳам дар фасли тобистон ва ҳам зимистон. ҳангоми сафар ба ин минтақа метавонед аз он лаззат баред. ҳавои соф, ҳатто аз барфи ин минтақа метавон лаззат бурд. дар умум хеле гуворост. ҳамаи он намояндагоне ки дар ин ҷо ҳастанд, барои онҳо саёҳати тоҷикистонро тавсия медиҳам, зеро табиати ин минтақа нотакрор аст. мардуми меҳмондӯст, манзараи зебо ва ҳатто хӯроки болаззат метавонад ҷалбкунанда бошад. ҳамаи ин ҷолибиятҳои ҳаловатбахшро метавон дар ин гӯшаи тоҷикистон дарёфт намуд. ташаккур ба гурӯҳи Тоҷикистон ки дар ин ҷо фаъолона иштирок намуданд. And you can also search Tajikistan in the Google or wherever you can find all the information. بسیار خوشحال شدم برای تشریف از گوشه جمهوری تاجیکستان در نمایشگاه سفر و سیاحی در شهر ریاض. به شک تاجیکستان یک کشور بسیار زیبا هست و بسیار امکانیت‌های کلان سیاحی دارد و این اشتراک جمهوری تاجیکستان بسیار رکلام بزرگی است برای تاجیکستان که اکثر شهروندان پادشاهی عربستان سعودی از این گوشه دیدن میکنند و معلومات خوب میگیرند برای سیاحت به جمهوری تاجیکستان. شکر لكم. дар доираи намоишгоҳи мазкур бо ташаббуси сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Арабистони Саудӣ форуми саёҳии Тоҷикистону Арабистони Саудӣ баргузор карда шуд. Дар форум намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи рушди саёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои вобаста, инчунин намояндагони ширкатҳои саёҳӣ ва осоишгоҳҳои Тоҷикистон иштирок доштанд. барои дар сатҳи баланд доир намудани гуфтушунидҳо миёни намояндагони соҳаи саёҳии Тоҷикистон ва Арабистони
арабистони саудӣ шароити хуб фароҳам оварда шуд. намояндагони ду давлат тавонистанд баҳри бароҳ мондани ҳамкориҳои густурда дар соҳаи сайёҳӣ миёни ҳам ба мувофиқа расида пешниҳодоти манфиатбахшро дар ин самт ироа намоянд. зарфиятҳои сайёҳии тоҷикистонро мутахассисони соҳа тавассути видеоролик, слайд, буклет ва дигар воситаҳои тарғиботӣ ба таври васеъ муаррифӣ намуданд. من مستشار فراج العقلا هستم. در فوروم امکانیت‌های سیاحی در جمهوری تاجیکستان اشتراک داشتم. فوروم مذکور در شهر ریاض برگزار گردید و ما بسیار امکانیت‌های سیاحی که در تاجیکستان وجود دارد معلومات بسیار برزیاد گرفتیم و امیدوار هستیم که در آینده این گونه فوروم‌ها از جمهوری تاجیکستان در کشور ما در عربستان سعودی باز هم برگزار می‌گردد و این برای سرمایه‌گذاران عربستان سعودی که می‌خواهند در بازار جمهوری تاجیکستان در ساحه سیاحی وارد شوند خدمت می‌کند این گونه فوروم ها. من جمهوری تاجیکستان سفر کردگی بودم قبل از 2 ماه. بسیار کشوری زیبا هست، بسیار طبیعت زیبا دارد، کوه‌های زیبا، بسیار شرشره های زیبا. از همه مهم بسیار مردمی مهمان دوست هستند که خیلی به من پسند آمد. барои ба роҳ мондани ҳамкорӣ миёни ширкатҳои сайёҳии тоҷикистон ва арабистони саудӣ B2B ташкил карда шуд ва аз ду ҷониб намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ миёни ҳам суҳбат намуда барои ба роҳ мондани ҳамкориҳои мутақобилан судманд ба хулосаҳои амиқ омаданд. муаррифии имкониятҳои сайёҳии рекреатсионии тоҷикистон дар рӯзи дуюми намоишгоҳи байналмилалии Риёз 2023 дар шаҳри ар-Риёзи арабистони саудӣ идома ёфта ҷонибҳо дар самтҳои мухталифи сайёҳӣ ибрози андеша ва табодули таҷриба намуданд. ما تقریبا قبل از 20 روز به تاجیکستان سفر کردیم و 12 روز در تاجیکستان ماندیم. واقعا یک سفری خیلی خوب گذشت، تاریخی بود سفر ما. ما از گروه کیان 4 نفر سفر کردیم و ملاقات های ما با وزارت ها و نهادهای گوناگون در تاجیکستان بسیار مردم مهمان نواز، مردم تاجیک را دیدیم. این خیلی مردم مهمان نواز در یگان جای دنیا دیدگی نبودیم. اینچنین در سفرهای ما، ملاقات های ما در شهر دوشنبه ولایت ختلان برگزار شد که در آنجا از بعضی باغ ها هم دیدن کردیم. واقعا باغ های خیالی هست که همه چیزاش طبیعی بود. باغ انگور، باغ گلاس، باغ زردالو و ما نیت کردیم که صادرات همین میوه را از تاجیکستان به عربستان سعودی شروع کنیم و در این موضوع با همتایان تاجیکمان کار کرده ایستادیم. اینچنین با ما همون جایهای توابتی، مرکزهای توابتی مثل شاهنبری، خواجه آب گرم خیلی پسند آمد که خیلی نرخ‌های مناسب و ارزان، واسع و خوراک و طبابت بسیار خوب می‌دهد که از آنجا намоишгоҳи байналмилалии Риёз 2023 бо мақсади кашфи бозиҳои нави сайёҳӣ, омӯзишӣ, тарғиби зарфиятҳои сайёҳӣ ва дигар имконоти барои давлатҳо манфиатбахш ташкил карда шудааст. дар ин рӯз самтҳои афзалиятноки соҳаи сайёҳӣ дар Тоҷикистон рушдёбанда бахусус захираҳои табиии сайёҳӣ ва шароити муосири осоишгоҳҳои мамлакат муаррифӣ карда шуд. дар кори намоишгоҳ ширкатҳои сайёҳии хориҷӣ ҷиҳати ташкили хатсайрҳои сайёҳӣ бо ҷалби шумораи зиёди сайёҳон ба осоишгоҳҳои Тоҷикистон ҳавасманд карда шуданд. ин нахустин ташрифи ман аст ба ин намоишгоҳ. умедворам ки бо тоҷикистон ҳамкориҳоро равнақ медиҳем барои он ки ман дар бораи тоҷикистон ва имкониятҳои ин минтақа бисёр маълумотҳоро ба даст овардам. дар ин гӯша барномаи тоҷикистонро дидан кардам, бисёр маълумотҳои ҷолибу лозимаро дастрас намудам. нақша дорам ки баъди бозгашт ба ширкати хусусии сайёҳиам махсус хатсайри сайёҳиро ташкил намуда ба тоҷикистон равон менамоям. раёсати донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ
пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади омода кардани мутахассисони рақобатпазир дар бозор ва дохил ва хориҷи кишвар як қатор корҳоро ба самон расондааст ва имрӯз раёсати донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон дар шаҳри риёзи арабистони саудӣ дар намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ иштирок дорад. дар ин намоишгоҳ бо як қатор ширкатҳои хориҷӣ, муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва муассисаҳои таҳсилоти илмию тадқиқотии шаҳрномаҳо ба имзо расонида шуд ва минбаъд омӯзгорони донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон метавонанд ки такмили ихтисос дар хориҷи кишвар, махсусан дар донишгоҳу донишкада ва институтҳои илмии тадқиқотии арабистони саудӣ гузаронанд ва инчунин донишҷӯёни донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкорӣ метавонанд ки таҷрибаомӯзии худро дар хориҷи кишвар гузаронанд. дар воқеъ аз гӯшаи тоҷикистон дидан кардам. хело гӯшаи зебо ҳаст. аз манзараҳо аз табиати тоҷикистон ки дар инҷа овезон ҳастанд дидан кардам ва аз чормағзу асали тоҷикистон ҳам чашидам ки хело бомазза ва табиӣ мебошанд. воқеан соҳаи сайёҳӣ байни ду кишвар бисёр муҳим ҳастанд. ҳоло аз арабистони саудӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон бисёр эҳтимоми калон доранд. маврид ба тазаккур аст ки ар-Риёз пойтахт ва маркази асосии молии арабистони саудӣ мебошад. шаҳр дар маркази ин мамлакати рушнамуда дар ҷаҳон ҷойгир аст. дар миёни ҷозибаҳои минтақаи тиҷоратӣ бинои осмонбуси 302 метраи бурҷи Ал-Мамлак бо пули ҳавоӣ ки ду манораро мепайвандад ва бинои осмонбуси 267 метраи Ал-Файсал бо туби шишагии диққати оламиёнро ба худ ҷалб менамояд. шаҳр аз асри 18 маълум аст. номи он ба маънои боғҳо мебошад. боғ дар забони арабӣ рауда ва ҷамъи риат маънӣ дод мешавад. иқлими шаҳр хуш ва биёбонаш тропикӣ мебошад. ар-Риёз яке аз гармтарин шаҳрҳои бузурги ҷаҳон маҳсуб мешавад. ҳарорати миёнаи ҳаво дар моҳи январ 14,4 дараҷа гарм ва дар моҳи июл 36,6 дараҷа гарм арзёбӣ мегардад. асосан биноҳо дар ин шаҳр иборат аз 8 ошёна мебошанд, вале аз лиҳози меъморӣ ғайриоддӣ ва ҷолиб сохта шуданд. намоишгоҳи сайёҳии Риёз 2023 яке аз чорабиниҳои маъруфтарин дар минтақа ба ҳисоб рафта, ҳамчун замина барои ҷорӣ намудани маҳсулоти сайёҳӣ, хизматрасонӣ ва сармоягузориҳо аз ҷониби бузургтарин ширкатҳои сайёҳӣ дар сартосари ҷаҳон мебошад. намояндагони ҷумҳурии тоҷикистон дар ин намоишгоҳ дар доираи стратегияи рушди сайёҳӣ барои давраи то соли 2030 иштирок намуданд. иштирок ва муаррифии зарфиятҳои сайёҳӣ дар чунин чорабиниҳои байналмилалӣ имкон фароҳам меорад ки ҳадафҳои дар стратегияи мазкур дарҷ шуда дар сатҳи зарурӣ амалӣ карда шаванд.